ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, аъзоёни гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 19 январи соли 2023 мебошад ва ман ба шумо акнун натиҷаи савол метиҳанд ангурро хунук зад ё назад. дар танаи ангур ҳамин худо хунук задагӣ бошад, ҳаминро нишон медиҳам. Ман дар се ангур аст, якта, дута, се ангури ғафс аст. ҳамин ангурро аз наздик омода мебинем. Мана гармиҳо шуд, дар танаи ангур аз боло ба поён манам хеле ширеш биромад. Ширешро дидед ҳамдиёрони азиз? то рӯи замин. ҳамин маънои онро дорад, ки хунук зад. аз рӯи таҷрибаҳои ангурпарварҳо ба ман аз турсунзода гуфтанд, ки анамкалин ангурҳоро хунук заду ширеш биромад. аз они ман ҳам якташ бировардааст. ана инашро мебинем. Инаш ширеш надорад. Ин ток, ин кундаи кишмиш, болояш пайванди маникюр фингер, лекин маникюр фингер ба хунуки тобовар бояд бошад. ҳо анаҷо бировардааст. ҳо анаҷо ширеш кардааст. кунда ширеш кардагӣ не. ҳозир мерем боз дигар ангурҳоро дар вай ҳавлӣ тамошо мекунем дар дигар ҷой. кани чӣ хел аст дидеда? мана ширеш бировардагӣ ангуротон ширеш бировардагӣ бошад ё не бинедтон. ҳамин ширеш бировардагӣ ин маънои таъсири хунукӣ аст. манаме ҳо шафтолуо мебирорад, ку ҳамхе ширеш бировардааст. кани ҳоли равем бо дигароша бинем. ана ҳамдиёрони азиз, инашро ҳам мебинем, ширеш бировардааст. ангури ягон сол инхел ширеш намебировард. бинед танашро чӣ хел ширеш бировардагӣ. ин ангур, вай ангури ширеш бировардагӣ танаи ток тоифӣ буд, инаш ҳам тоифӣ буд. ана вай ду кишмиш буд, ширеш накарда буд. мумкин кишмиш ба хунукӣ тобовар бошад. ана ин кундача ширеш накардааст. ин кундача ангури шоҳона буд. эҳтимол шоҳона ба хунукӣ тобовар. ин ягон майда ширеш кардагӣ не. ана ин ангури бипайванд аст. аз решаи худаш ангури шоҳона аст. бинед, ки шоҳона бо дар соя аст, дар хунуктар ҷо аст. ягон майда ширеш кардагӣ не. эҳтимол инро ҳам хунук назадааст. эҳтимол инро ҳам хунук назада бошад. ана ин ангури русия аст, аз Россия овардагӣ. инам ширеш накардааст. ане ки ҳозир наздаш омада истодаем, ин ангури чиликак аст. ана ин дар инҷо ширеш ёфтам ман. ана не ширеш не. ширеш ин ширеш кардааст. яъне ки чиликак тобовар нест ба гумонам. як ҷа ширеш кардагӣ. ана акнун мебинем пеши ана ин ангур. ин ангур кишмиши сиёҳ буд. ман пайванд кардам. кишмиши болоаш афсонаву тагаш кишмиши сиёҳи худамон. акнун намедонам. ба ҳар ҳол ҳамдиёрони азиз, тирамо ҳамин пӯслоқи ҳаминро кандан дар кор нест. баҳор кандан дар кор, тоза кардан дар кор. аз тирамо мо гӯё ҷомаашро аз танаш мегирем. хай ба мо ҳаёт ёд медиҳад, ки чӣ кор кунем. ҳамдиёрони азиз, ана ин буд майдача навор аз ангур. ана инро мебинем. ин ана бинед, ана ширешро бинед. ин шоҳона бо шоҳона кафидаст. ана дарунаш ширешро бинед. она бинед кафидасу
شیرش چکیده ایستاده است منه. این معنای اون رو که خنک تاثیرش رو کرد. اکنون نمیدونم که این خنک میزند همه انگور رو یا نه. این رو بهار با ما نشان میتید. بر پناه خدا باشید. بر پناه خدا باشید. با گروه انگور و باغ باشید.